ассалому алайкум бародарон. имрӯз бояд мо дуо кунем. фақат дар ҳаққи мардуми Фаластин, дар ҳаққи мардуми азияткашида, дар ҳаққи мардуми мазлуми Фаластин мо даст ба дуо бардорем ки худои меҳрубон аз зери зулми ин изроили бадбахт Фаластинро озод намояд. хоб ман на сиёсатмадор ҳастам, на таърихшинос ҳастам. ман як бобои деҳқон, бобои блогер ҳастам ва чунин гуфтанӣ ҳастам ки фақат мо аз дастмон дуо мебиёяд ки таърих гувоҳ аст ки ин изроили бадбахт ғабз карда албатта ӯро овардианд. қайди таърихшиносон медонад, мо аслан намедонам, разбират карда наметавонам ва медонам ки ноҳақӣ карда истад. ва агар аз ҳамин ҷо 10 кас бошад факту ҳуҷату рақаму далили моро печат қати мегӯям, ҳамин шумо ҳам 10 кас бишинед фақат бигӯед ки айби кияй, ҳамун 10 кас 9 кас шунед, ҳамун 10 кас меги айби изроилай. ман ҳамин ха мефаҳмам. хоб фақат чӣ кор мекунем? фақат даст ба дуо мебардорем ки мардуми азияткашидаи Фаластин аз зери зулми ин бадбахтҳо наҷот битиёд. аллоҳу акбар. чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. агар сӯзад шаби дигар намесӯзад. иншоаллоҳ аз даргоҳи зулҷалол иншоаллоҳ умедворем ки ҳақ ба ҳақдор мерасаву ин золимо аз хоки Фаластин даст мекашанд. ин золимо чӣ бугум охи, чишум бугум, ношукришон. охи дар ҳар давру замон ҳақ ба ботил муқобиланд ва мебинем ки чандин солҳое ки ҳамин ҷангу ҷӯш биравад, ҳақ ба ҳақдор мерасад, ҳақ ғолиб мебирояду ботил мағлуб мешавад. фақат даст ба дуо мебардорем, мегӯем ки худои меҳрубон ҳақро ба ҳақдор битиёд. аллоҳу акбар. зиндаву сарбуланд бошед бародарони азизу гироми қадр. наворо ҷамъбаст мекунем. чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. агар сӯзад шаби дигар намесӯзад. иншоаллоҳ чароғшона хомӯш мекунам.